духтара ҳост мешавад як нишон метиҳам. Покрывала 1 рубл месяц. Представляете, ин аз тарафи компания барои ман боз як тӯҳфаи навбатӣ, барои он ки як ду рӯз пеш ман набори посудҳои нишондагӣ будам аз тарафи компания. Барои мо 32000 рубл нархи набор месяд, лекин барои мо 1 рубл омадагӣ буд, барои он ки мо вип консультантҳои компанияи Faberlic духтарони гӯкидан чихи покрывалаи хушрӯй. Ба ғайр аз он ки ман маоши хуб мегирам, ба ғайр аз он ки ман беҳтарин тӯҳфаҳо мегирам, боз ман ҳамкорои беҳтарин дорам ки ҳама вақт дар барам ҳастанд. Командаи беҳтарин дорам духтара. Вақте ки ман звания нав гирифтаги будам духтарои ман ба як намуд видеотабрикот равон кардан ки ман роста прослезилась. бовар кунед подписчикои азиз, бениҳоят хурсандим ҳаду канор надорам. Бриллиантови директори мо апай Мадинаҷон имрӯз элита шудан дар каталоги 14 рӯза ки бисёриҳо званиҳои худшонро гирифта наметавонанд. апай Мадинаҷон элитни директор шудан. Мошоалло апай Мадинаҷон, элита муборак шава. худо кунад ки дар муддати хеле ҳам кӯтоҳ яке ай партнёрои компания Faberlic шава. апай Мадинаҷон, мо командаи шумо, ман фахр мекунам ки дар структураи шумо кор мекунам. айноми кулли духтаракои командам табриктон мегӯям. худо кунад ки ҳама вақт хушбахт, хушҳол, ранги ҳамин рӯз ҳама вақт муваффақ бошед. ман боварӣ дорам ки дар муддати хеле ҳам кӯтоҳ яке ай партнёрои компания Faberlic мешавем. Мадина Абдулҷонова, элитаи ман. Дар каталоги буҳронии 14 рӯза ту рекорд задӣ ва звани бриллиантви директор ба звани элитни директор гузашти. Мо фахр аз он мекунем ки дар командаи ту бар ин зани муваффақ кор мекунем ва командаи ту ҳама вақт туро дӯст медорад ва дастгири ту аст. Наставники азизам, Мадинаҷон, элита муборак шавад. Звани нав, статуси нав муборак шавад. Ман аз номи худам ва аз номи кулли командаи калонам шуморо бо ин звани калон табрику таҳният мегӯем. Ва пеш наставникҷони азизи мо фахр мекунем ки мо чунин наставники беҳтарин дорем. Ва пеш Мадинаҷон, наставникҷон, мо дар каталоги 2 ҳафтаина рекорд задем, бигем хато намекунем. дар каталоги 2 ҳафтаина апай Мадинаҷон директори беҳтарини мо звани элитни директориро гирифтанд ки ҳамаи мо шок шидем, тарсида гашта будем ки дар 14 рӯз мо званиёмона васанавид мекунем ё не, леки беҳад дар команда мо званиёи нав бромадан. ҳама каса табрик мекунем. апай Мадинаҷона худованд партнёри компания шавен. шумо арзандаи беҳтариноен, беҳтарин директор, дӯстон медорем мо. ана ба ин мегӯянд муваффақият. новобаста аз оне ки каталоги мо 2 ҳафта буд, директори беҳтарини мо Мадинаҷон звани элитни директорро гирифтанд. мо ҳайати команда аз самими қалб Мадинаҷонро табрик мекунем. худо кунад ки ҳарчи зудтар партнёри компанияи Faberlic шаванд. ифтихор аз он мекунем ки дар чунин командаи беҳтарин селустурмлёне кору фаъолият мекунем. Мадинаҷони азиз, барои звани нав гирифтанатон шуморо табрик гуфта аз сидқи дил таманно дорам ки партнёри компанияи Faberlic гардед ва хушҳол аз онам ки дар командаи шумо кор ва фаъолият мекунам ва имрӯз бошад яке аз хушбахттарин зан ҳастам ки дар командаи шумо унвони золотоиро гирифтам. Мадиночка моя, самая лучшая наставница моя, поздравляю тебя с новым званием. Ты достойна большего, ты достойна лучшего. Иншаллах, ты будешь партнером компании Faberlic, и мы за тобой на те же уровни. Я в это верю, несмотря на то, что я нахожусь в роддоме, не смогла не поучаствовать в твоем поздравлении. наставники азизу меҳрубони ман Мадинаҷон, ман шуморо барои звани нав гирифтанатон аз номи худам ва аз номи духтарҳои командам табрик гуфта бурдбориҳоро таманно дорам. бигзор беҳтарин званиҳо, аз ин званиҳои баланд насибатон гардад. шумо беҳтарин наставникен. Мадинаҷон ба пеш. Ассалому алайкум, наставницаи беҳтарини ман Абдуллоҷонова Мадина. Шуморо барои звани элитни директориро гирифтанатон табрик мекунам. Шумо арзанда ҳастед. Мо фахр мекунем ки бо чунин наставницаи меҳрубон ҳамкорӣ мекунем. муваффақият ба корҳоятон, илоҳо партнёри Faberlic шавед. ман хостам ки имрӯз наставники азизу меҳрубонамро бо гирифтани званияи элитни директор, званияи беҳтарин табрику таҳният гӯям. апай Мадинаҷон, наставники беҳтарини ман аз номи худам ва аз номи аҳли группаам бо гирифтани званияи элитни директор шуморо табрик ва муборакбод мегӯям. апаҷони асали ман, беҳтарин наставник барои ман ва беҳтарин директор барои ҳамаи мо. бигзор ҳамеша ҳама хел муваффақ, хушбахт бошед. мо хушҳол аз он ҳастем ки чунин наставники беҳтарин дорем. як бори дигар шуморо бо гирифтани званияи элитни директор табрик мегӯям.